Ассалому алейкум ба ҳама мардуми тоҷик, ҳар як нафаре ки ҳама вақт дар бар монен, ай ҳаматон миннатдорум. Хато накунам, ай дина то имрӯза дар WhatsApp дар номерҳо як 100 нафар зиёд бигем пурсидеста ки Абдулло роҳҳо баста мешава, границаҳо маҳкам мешава, аэропортҳо маҳкам мешава. Мехостам дар ҳамин масъала як видео кунам. Мақсад морам ранги шумо бигем, нооромиҳоро дар интернетҳо дидестем, вале айни замон аэропортҳо кушодай, рейсҳо бигем дар вақти соаташ парвоз кардестай беташвиш. Вале гуфта наметонем ки мақсад маҳкам мешавад ё ки намешавад. Дар ҳолате ки маҳкам шид, иншоаллоҳ шумода хабаррасон мекунем, ё ки мақсад маълум шавад ки ҳамин числода маҳкам мекунанд, иншоаллоҳ шумода хабаррасон мекунем. Вале ҳамин хабарҳоро баъзеҳо як чи дигар қуш мекунанд, ба дигар мерасонанд. Ҳамин хел мардум бигем дар тарс меғалта ва як бора бигем бисёри билет мехаранд. Дина хато накунам, билет то 42 000 ба боло рафт. Ҳамира мехостум расондан. Ва як масъалаи дига ки баъзе бародарҳомона бигем дар аэропорт дар омаданда бесабаб документ мепурсанд, ё ки дар мошин рафтаистиам бигем пассажиран, мошина ман мекунанд, документшон мепурсанд. Чӣ гуфтаниям? Дар Play Market программое ҳастай қонунҳо мақсад, ё ки дар Google бекор монден. Мақсад статьёра ё ки правои худмона азиёд кунем. Фикр мекунам беҳтаринае ки вақте ки биёям документ пурсиям, камтарак ба статьяву қонун гап занем, камтарак грамотни бошем, беҳтаринае. Хато накунам, як бор дар аэропорт вунукова дар омада будам ки документ пурсидан, статья 564 ваш удостоверение гуфтем, камера гирон кардем, суҳбат кардем. Дар ҳолате мебинанд ки мақсад гап мезанен, документ напурсида сар додан. Ҳамира мехостам расонума ва Мадина комментариёра мехона саволҳое ки дар видеои пеш навистагиен. Иншоаллоҳ то ҷое ки пурсидем, то ҷое ки медонем ҷавоб метиҳем. Ассалому алайкум. Роҳҳои арзонтар ба Тоҷикистон рафтан мегуфти бародар? Айни замон бигем прямой чӣ хеле ки медоне қиматшидаги июл. Узбекистон хати невигодна меғалта бигем, хато намекунем. Ва пересадка баъзе ҳолатҳо мешава, вале баъзе ҳолатҳо бигем ҳозир ё прямой мегирен ё ки автобус кати ки метонед дар WhatsApp нависен номерҳои автобуса, иншоаллоҳ авиакас ҳамроҳӣ мекунад ва хато накунем 6000 рублда мебарад. Абдулло, агар ҳами выдворение кунанд, и депортация ҳисоб мехӯра? Не, барое ки нафарҳои шиносҳои бародарҳои буданд ки видворение кардан, дар муҳлате ки додагӣ буданд баромадан ва бо бигем Россия дар омадана патента супурдан, патентшона гирифтан, баъзеҳо видна жительствашона гирифтан. Вале шиносҳои буданд ки дар ҳамин муҳлати додагӣ набаромадан, баъдан баромадан, депортатсияшон кардан. Бародар, дар як видео барои қонуни нави шаҳрванди Россия гирифтан гуфти бахшиш ҳамура пурратар мефаҳмондӣ? Бале, дар як видео дар бораи шаҳрванди Россия қонунҳои нав баромадагӣ буд ки гуфта будем. Яъне нафарҳое ки ба основании носител русского языка дар шаҳрвандии Россия супориданиян, ай моҳи октябр дигар намешавад. Яъне успед кунен то моҳи октябра супорем. Баъди моҳи октябр дар қонунҳои наве ки ба имзо расидаги ай моҳи октябр ба кор медарояд намешавад. Ва нафарҳое ки ба основанияи ЗАГС дар гражданство супоридаги, чӣ хеле ки медонен, ЗАГС 3 сол шавад дар гражданство супорида метоне. Баъди моҳи октябр ирам ай байн мерава, яъне то моҳи октябр агар успед кунен супорен мешавад, баъди моҳи октябр намешавад. Абдулло, ҳатман ҳамин савол да ҷавоб тае. Фарзанд дорам, дар Россия таваллуд шудаги шаҳодатнома дорад, тамом ба Тоҷикистон бурда мешавад ба шаҳодатнома? Шаҳодатнома қатъи намешавад бигем, фақат внутренний рейста билет гирифта мешавад, ё возвращение народина мегирен, ё бигем ки загранпаспорт. Ассалому алайкум. Дар аэропорт чанд ха пул кати бе декларатсия бурда иҷозатай? $10,000 ба курс ҳисоб мекуне. $10,000 иҷозате бигем. ҳамин қадар маълумот, боқӣ паноҳи Аллоҳ худтона эҳтиёт кунед. Ай ҳаматон миннатдорум.
ягон чи намеги нафарҳое ки тамошо доранд, нафарҳое ки ҳама вақт дастгирӣ мекунанд? комментарҳои хуб нависен ва дар паноҳи Аллоҳ бошен. бале, боше ҳаматон.